раводид ё виза чист? раводид ё виза ин ҳуҷҷати расмӣ буда ба шаҳрванди хориҷӣ ҳуқуқи ворид шудан ва будубош дар кишвари дигарро медиҳад. раводид чӣ намуд дорад? раводид дар шакли часпонда дар шиноснома ҷойгир карда мешавад ва метавонад маълумоти шахсӣ, акс ва муддати иқомати шуморо дар бар гирад. раводид танҳо тавассути сафоратхона, консулгарӣ ё маркази раводид дода мешавад. онро ба воситаи WhatsApp ё Telegram намефиристанд, дар коғази оддӣ чоп намекунанд ва тавассути миёнаравон низ намедиҳанд. ширкатҳое ки ба шумо кор дар хориҷаро пешниҳод карда ваъда медиҳанд ки раводид низ омода мекунанд, қаллобанд. агар доред ба сафар ва кор дар хориҷа савол пайдо кунед, ба телефони хати оҷилӣ 900 800 800 занг занед.